салом салом беҳрӯзҷон, хуш омадӣ. Субҳат бахайр боша. бедорӣ? Якум лайк тампо мега. Раҳмат панда барои лайкот. хуш омадӣ. чокари беҳрӯз кор данести имрӯз? ҳози 1 минут бес. Так, чӣ мегаи маъмурҷон Мамадалиев? Ассалом алайкум. Салом раҳмат. Соз ма да кор соат 11 кани саҳар мегави мо да саҳар айоли. Маъмурҷон Мамадалиев ассалому алайкум. Ассалом слаки уголок сеюм лайк. Раҳмат апаҷон барои лайкотон. Чӣ хелен созен? Саломатитон хубай? Ойша салом мега. валайкум ассалом. Наргиз чӣ хеле сози? Саломатиё хуб? Ойшабону созай. хуш омаден ҳама каса. ҳаракат кунед, силкаотон боло наравад дига. салом сози тахнаҷон хоҳарам. худоро шукр соз апаҷон. удугонаом эфир сард мегуфтан, эфира сард додум. Закрепит ку силкама мега. Силкара тамом дига закрепит намекунам. Ай ҳамин рӯз хулиган ключора мегирам. Барое ки соат беҳад кам дода истай. хуш омаден ҳама каса дӯстони азиз. Апай Зумрат чо карден? Созен? Саломатиё хубай? Коротон чӣ хелай? беҳрӯзҷон эфири мара чӣ нестай? Эфири мада дига ҳама бегонаҳо намеоя, ҳама одамои худӣ меоя ки ҳамашон туда обуна ҳастанд. Барое ки чанд духтаро гуфтанд ки чи ай закрепит нака ключ дига ключора биги. Барое ки калид беҳад соат беҳад кам дода истай калитаметион. биги ҳамин ключи дай худат мега. ина уд кадам ҳами силкава мега. нӯшигрӣ даро қар мекунӣ. ба худо занак мебудӣ ба фикрам ки я ҳами гап да уже қар мекунӣ тобае. а бачаи нахота қар кунӣ. охи додарҷон ҳамиҷа ҳама одамое ки туда ҳастанд меоянд. эфирои ман бегуноҳо наёя охи. дарав хафа мешӣ а? қар немега. чӣ қар мекунам? охи ина қар кардиву далид кардаистӣ. тахминан имрӯз оддиқ чӣ шукрона оддиқ чӣ? мадаҳо апае ки Зумрад оддихай мадаҳоли рӯзи ҷумъа кор мерам насиб боша. ай рӯзи ҷумъа корхонамона ремонт кардаистанд. пага насиб боша ба ҳамин вахтноем бурам документома ҳамаша переводоша кунам. насиб боша 15 июлда да паспорт да меспорам апаҷон. барои ҳавай пага давутози документ мекунам рӯзиш қатӣ. коро соз шукри Аллоҳ. худо ҳамавақт соз боша апаҷон. охир гуфтӣ боло нарава уд кадам. охи беҳрӯзҷон ҳама ҳамиҷа ҳастай охи дата мадам ҳастан ҳаме одамое ки меоянд. баъд бисёриҳо ҳозир эфиро рафтаисти ключошу нагирифтиянд. ҳамашон мега соат кам дода истай. барои ҳавай мегум охи. ба ман ҳамаи шумо да ключ додан гирам ба айкиҷо ман пеш мерам додарҷон. хафа наша.
нӯшигрид брагум шаве қа товба кардаме товба. Духтаракам ранги ту қар намекуна ба худо. Товба. ҳамин айсари эфир сари маро вайрон наку беҳрӯз. ҳозир ки Сабрина қатъи ишаму ҳам меоя. Дар группа гуфтумшон. ҳозир омада истанд. соати ютуб биқаб лайка дӯстан балолазоре қабидум лайка чихелен сӯзен тинҷен саломатиҳо хубай 9 километр акай овора хайрият и саҳар хестум ки не ютуб тоза накардай 284 шидам. ҳазор раҳмат барои дастгириётон. Гулноза шашум лайка биқаб ки нагреза. о қабиди бина дар кисам дохтам замо ка гузарондум. Гулнозаҷон хуш омадӣ. сози тинҷи саломатиҳо хубай мама три братья. Салом дугонаҷон. ваалейкум ассалом. хуш омадӣ мамаҷон. лайки 7 ҷони ма мега. ҳазор раҳмат барои лайкотон духтаро. 8 лайк Дугона ТВ. Салом ваалейкум ассалом дугонаҷон хуш омадӣ. раҳмат ҷонум барои лайкотон. хай оддих кун як-ду рӯз. ҳо апаҷон чӣ кардам? пага насиб боша барам документома чӣ кунам бо аҳавай бернов я эфир пефир мекунам. имрӯз мардакам телефони навам меоранд. айма ай 3000 бо кам шид. охи намедонам мане ки шумо да ҳастум ҳамаи каналое ки ди нашидем ку ҳаваёда ҳастум охи намедонам ютуб тоза мекарда боша ё мегрезанд. ҳоли ҳамаш мешава казиқ наша. иброҳимҷон 9 лайк. раҳмат барои лайкотон. зебонисо 10 лайк. раҳмат барои лайкотон. хуш омаден ҳама каса дӯстони азиз. гулноза хуш бошен апаҷон меша соз шумо созен апаи админ. шукронаи аллоҳ соз гулнозаҷон. ман дина тура барои фаберлик напурсида будам дар комментария навистай ку ман тура гуфтум ки группа да қуш кунам группаи блогеро да барои ҳавай ту да чӣ кардам ки ту фаберлик нависти ки уқа хандидум. ман гуфтам фаберлик ҳеҷ ҷода навистагӣ нестум яйгиҷо фаҳмид фаберлика гуфта ҳайрон шидам дина. Дугона ТВ хуш бошен. саломат бошед ҷоном. хубед созед иншоалло ҳама каса. шукронаи аллоҳ ман соз дигаро ҳам созанд. ҳама каса иншоалло ки созен хубин аллоҳ нигаҳбон дора. соз мамаҷон чо кади ту чӣ мара нахонди комментариҳое ки ман туда навистам. созен админка мега соз иброҳимҷон худо чӣ хеле сози фарзандакот созанд. созен ҳама каса хубен шукронаи аллоҳ ключ тен мега. мама три хуби мега. ҳозир ключ метимай пагай ҳама мегирам ключа майли. ҳама мегирам ключа майли. ку кида нест ключ.
ключ чие? Имрӯз хай майли ҳамада ключ метим айпага мегирам. Ба фикрам ман хушрӯ меҳмондорӣ карда натонистестам мега барои ҳамин мегрезанд. Неяка чӣ ба? Ай меҳмондорӣ аида зиёд намешава, ба ҳамаи телефонот обуна мешавад. Бо чӣ хеле меҳмондорӣ? Ба худо бояд ҳамату дар сумтиам барое ки дастгиришон мекунӣ ака. ҳаматарафа ассалому алайкум апашка 11 лайк. ҳаматарафа хуш омадӣ. Ва алайкум ассалом додарҷон. Раҳмат барои лайкот. соз мо худоро шукр. раҳмат зебоҷон. Мама хондум ҷон мега. Ба чӣ ба нанавистӣ мада да ватсап? Ключ мега. ҳаматон да додам ключ. хуб бошед илоҳим. Гулноза бовар кунен дар канале будром алфаверлик гап мезанам. хиёл кардам шуморо алфаверлик гуфтестен. Не охи. соатотон қариб буд шид. соати мара напурс. 3000 соат дорам. Ай киҷо 300 соат дорам. 300 соат дорам тамом. Иброҳимҷон мара хурсанд накӯ. ҳамин канали мара дастгирӣ куне мега. Рустами Бакриддин. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. хоҳари азиз 10 лайк. ҳазор раҳмати калон барои лайкотон. ва алайкум ассалом акаҷон. хуш омаден. айбари боло гузарен. ҳама каса хуш омаден дӯстони азиз. чой кофе боша марҳамат. ва ранги худам буден мега. ҳо иброҳимҷон ҳоли мо ба фирҷаем мерем оста хай нобути ҳамин куличо майлаш. дили як каса дар натим ки байна яташ буромад рафт мега ки биги ҳамин куличо дай худат мега. номерота надорум ҷон дига надидам. кай навистӣ? охи дар комментарияе ки мада ту навистаи ку дина эфир мекунӣ. Ма ӯро удалит кардам ба фикрам. Не таи ҳавай кадом видео да ту навистаи ҳавая бин номерома мондагим. номерома биги бинавис да ватсапам да бинавис. саломатиё аҳли оила хубан? худатон хубед админка? шукронаи аллоҳ соз акаҷон. саломатиёи худтон чӣ хелай? кор даен хона даен? ҳамин рӯз якчитона плейлисттона монда будам. плейлисти нав нависондагиай ку ҳавая неки намедонам то куҷоша рафтай ки заряти телефонам саҳарӣ мурдай. якай рустам нав айховшон хестанд. мардум 11 лайк мондан. ин нав 10 лайк мондай. мумкин хай касе рафта боша лайкоша гирифта рафтай да гулнозаҷон. ин мардумам хеле омадагӣ мондагӣ лайкошона бо рафтанда да кисашон духта мебаранд намедонӣ? майли апаҷон бо миём мегам. майлаш хай иброҳимҷон. ба то бихе биё соатҳои ҳард мо яхелай. бале аз пагоҳ кор шурӯъ мешавад. имрӯз выходноен? ё муша майла наёфтам ба бо гашта мон. майлаш ха агане таи ягон видеои худда ахирон шуда мемонам як рафта агане. ёви агар ҳози нависта мон баъд ман қуш мекунам тура да группа. ҳама каса хуш омаден дӯстони азиз. ба ҳамин салқини ҳаво эфир кунам ки баъд дига оинам офтоб мешавад телефонам монданам мешавад да исм. майли духтаро рафта мебиём бо мега. киҷо рафта миёй клеш? не мардуми мо аҷоибанд. лайк бозӣ дизлайк бозӣ мекунанд. ҳо нагӯен. ин будагӣ гапай. апаи админка мо худмон группа доштем удалитш кардем. қатъи духтарои ютуб гап мезанем. охи мо ҳам группа дорем. гулноза мо группа кушодагием духтаро
як круг хеле чӣ кардем, ҳамамон чӣ мондем, плейлистмона кардем. ҳозир хай ман намонда истам, барое ки телефоном беҳад чӣ шидай, чӣ бигӯм зарядш бисёр набурда истай, барои ҳавай чӣ кардам. Буромадам ҳозир аштан як группа даляки ҳастаму худшон монда истам ба фикрам духтаро. бо чӣ ки духтаро медонед чӣ хеле зӯран ки ҳамин группада то ахири видеота тамошо мекунанд, чӣ мекунанд. барои ҳавай мо группа кушодагием. духтаро ҳамашон активанда, барои ҳамин подписчикои ман 30 мешава, я 31, я 29, намедонам, ё худшон мебироянд, ё ютуб мегирашона. ва акун медонӣ ки ҷон мамаҷон, намедонам аймам як рӯз 14 яке буромада рафтан ку ба фикрам ютуб тоза кардага, қариби дилам зада буд ба худо. ҳозир ака парво намекунам. раҳмат админка, ободу сарбаланд бошен. ҳазор раҳмати калон акаҷон. ман чӣ хеле эфир кунам тахминаҷон. ҳоли ҳамин группа ватсапам да бинавис, ман туда ҳамаша нишон метиҳам. эфир мекунӣ, иншолло соатота ҷамъ мекунӣ. дар ҳар эфирам 22 лайк, 25 дизлайк мегирам. ба худо не ака дина якта буд, ахирон ҳамин эфири кардагитонда якта дизлайк буд, тамом. дина якта буд, пои қадами ман буд охи акаи Рустам, барои ҳавай дина дизлайк набуд. дамирҷон, всем салам, всем удачи, худтона нигоҳ кунед, тахмина ба пеш апа успед кунам, бо миём. ваалайкум ассалом дамирҷон, хуш омадӣ, гап нестай, биё ба додарҷон. туда барори кор. имрӯз 15 то подписчик гум шид. ором салом мега. и оромаш кӣ боша бо? кадомат бо ном таълиш карда омадӣ? азиза тӯи ба фикрама? салом ором. 13 лайк мега. админка вай дизлайк гузор, ҳоло хуб аст мега. фаҳмо. не ака оли намемонанд дига, тоба кардам, ҳамин одамо да ҳайрон мешем. наход 25 та дизлайк монае, тоба кардам. хуш омаден дӯстони азиз, ҳама каса, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. гулноза бовар кунен апай админка, мо 8 духта гап мезем, ду канала пеш мебурдем, неки соатошон буд мешидан, ахир шуда қатимон ҷанг кардан. не ки ҷон гулнозаҷон, ба худо духтаракои мо ҳамиқа духтарои зӯран, ай ҳазор гузаштагиан, якташона ба фикрам соатошон 800 соат, ай ҳамин хел мондагиай, неки зур дастгиримон мекунан. ба худо духтаро мо шукронаи алло, ҳамашон зӯран группада, ҳамаш актив ай ба худо. ҳозир мо 15 касем дар группа. ман ҳамин медони гулноз кира ҷамъ мекунам, одамое ки подписчикошон кам ай ку, ана ҳавайёра ҷамъ мекунам, барое ки ҳамамон активем да, ай ҳамамон ҳоли кам ай, баъд хеле дастгирӣ мекунам. иное ки ай ҳазор боло гузаштагира мо дар группа намегирем, барое ки о тамошо намекунам, фикри худшо намекунам. оромҷон, майли хаб. эфири панду насиҳат арзиши дизлайкро дорад? мега надора ака, хай чо мекунен? ҳама аз ҷода одамои бад ҳастанд, наоборот фахр кунен. одамое ки дизлайк мемонанд ака, о медонен чиян? завидвоит мекунанд да? тоҷикишда чӣ мегуфамира? хай дида наметонанда шумора пешравитона, барои ҳавай дизлайк мемонанд, неки хай намедонам, ҳавай дизлайкҳо дар саршон. хеле дизлайкҳоро аҳамият натиҳанд, хай бо аҳамият нодода намешавад, барое ки 25 та беҳад бисёр ай. ман имрӯз бо чанд амон чиётона эфирое ки дар радио кардаем ку, плейлисти нав ҳавая чанд таша тамошо кардам, бо дар туёям будаена.
آرام آرام. حال خدا خواهد همه پیش می روه. ساعتاش بود می شوه. زیق نشین. ای شما هیچی ساعتتون کم مونده یکم. یه مهده ممکن بود کنه یه ماه هم نمیکشه به فکرم. اینا ای ما حالی میدونین 3700 تا زور زدن من در کره. بلبل سر کرد می با بلبل برفت. ادمینکه این چیزها به پروا ندارم. شما بهترین انسانید ادمینکه. هزار رحمتی کلان اکای رستم. اوقات تعریف میکنه نیزا میکشم. به خدا قسم تا ساعتی 2-3 گپ میزیم در افیرشون. این بیچاره ها توقع خواب شما منو بیچاره توقع خواب میبرد. ما 6 می نویستیم نیکی در اخیر سرمون ای کانالشون. بیا گلنازه جان با جان دل ما ترا گروپا دا میگیریم. چی بانی با خدا دخترای ما شکرانه الله زورن. هوایی را همه را خودم ویبر کردم. دخترای اکتیونی را ما خودم ادمینکایم دا او گروپا. چی کردگیم او گروپا را خودم هوی کردگیم. دخترها با خدا همشان زورن. همین سیلکه همون یوتیوب تا میبری میمونی که تمام همشان تماشا میکنن. کار داشته باشن هم میمونن چیشونه. ویدیو را میمونن رفتن میگیره. ادمینکه من میمونم پلیلیست. امروز کار در نیستین اکای رستم. گلنازه السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. نگو من همیشه تا ساعت 11 شب در چی بودم ایقا کانالی اکای رستم در افیر شونده بودم. بعد 11 پر اومدم. همی 15 تا کم 11 بود. بعد گفتم همی ذریعتم بود نشوه. گفتم پلیلیست موندم و خواب رفتم. شم او وقت نیمی خواب شگرفته بود. 11 ده اکای رستم و علیکم بر سلام. ادمینکه سیلکه کانالی ما رو پارتوین گوش کنند. در گروپا میگین اکای رستم. حالی میبرم همی روز. من کد اومدم میگه. نیافتی ماما. خیلی هیچ کنیست با فکرم هوزی من نومیروم دا چی همی یوتیوب دا می نویسم سکرین شات کنه که در او هی بگو و دالید کنه. مایلش کی ماما جان که با خدا شوم قوری من همی کند. گلنازه سلامتی و اهل اویله خوبند. خودتون خوبید؟ اوک خواهری چه من میکنم بلبل میگم. ادمینکه در افی رقم نمونین. موندم اکا جان و دلید کردم. نویسته گرفتن دخترو. سوز ای شما پرسیمی شما چی خیلی؟
оишабону ки ҷӯшида бошад то ба дастам бекорай гуфта ӯ ба фикрам гӯш карда шиштаст. оишабону ку гап зан. раҳмат, саломат бошед. Дар канала меҳмон шавем. боварӣ комил дорам ки писандатон мешавад. беҳад канали зур доран акаи Рустам. Гулноза ҳоли имрӯз эфир намекунен акаи Рустам? ку гап занен 6 касай дар эфир ҳаматон хаб карден ку. дина ҳами қасилка мондам. салом апаҷон, сози хубӣ? ваалейкум ассалом Виктория. сози тинҷи хоҳарҷон, хуш омадӣ. мама дина ҳами қасилка мондам, як касам дигарӣ накард агар акай Рустам. як касам дастгирӣ накард мегӯяд. эфири акаи Рустам мада чанд кас омада, баъд чӣ рафтам 9 километра эфираш рафтам, ба 10 каналаш обуна шид мада. 10 каналаш қати обуна шид, 284 шидам. дина 260 чанд будам, 84 шидам. дина тахмина гуфти эфир мекунам, ждат кардам, накардӣ. ман кардам мамаҷон, барои ҳамин хотири ту кардам эфир. дина ба хотири ҳамин худат ман эфира сар додам, наёмадӣ. дид 5 минут истодам, ягон кас наёмад. агар не ҳамин эфира сар метим одамо меоянд. дина наёмад. ман гуфтам ки связ яки безебай, гуфта киштам. мама тон братья, 3 братья. аввалан ассалому алейкум. дуюмаш мардуми мо бисёрашон бахиланд, фақат пешравии худро мехоҳанд. ишта ман розиам. ту булбул оиша салом мега. ваалейкум ассалом оишаҷон. 14 лайк. хуш омадӣ. чӣ ба гӯш карда мешинӣ, гап намезанӣ, манро зиқ мекунӣ да хоҳарҷон. ҳамин ба хотири ҳамин худат эфир кардам охӣ. акай Рустам, ман шумо да ҳози шидам, иншоалло тамошо мекунам, мега Гулноз. созен хуби намакаса. шукронаи алло соз оишаҷон. ман дер кардам мега. охи дер кардӣ ки ту ба фикрам амиҷа будӣ. мада чида наомад ку мега. намедонам мамаҷон. ба фикри ман тура дар ҳамон эфири акаи Рустам қабидам ку омадӣ. мада обуна шидӣ ё не? охи да акаи Рустам ман тура ёфтам. иқа бо кофтам набуд мега. киҷо мамаҷон, ту наков одама. мо одамо худшон биёянд. одамое ки ту обуна шавин мегӯй меоянд ку ба худо 1-2 соат пас мегирезанд мераванд, лекин ту даво обуна шида мемонӣ. барои ҳава ҳаракат кун, одама наков, мо худшон биёянд. гулноза, худованд аз шумо розӣ бошад, сарбаланду некномӣ насибатон гардад. ягон эфир мега. давлати калон дори булбул, ба 10 канал обуна шида бошад. нагӯ, ором. оишагул, ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. хоҳари азиз,
акай Рустам ҳамин ки нестая имрӯз, Азиза нест имрӯз дар эфир. Ором ассалому алайкум мега акай Рустам. Апаҷон шумо ай киҷо дар киҷо зиндагӣ мекунед? Ман ай шаҳри Кони Бодом Викторияҷон ҳозир дар шаҳри Обниз кор ва фаъолият мекунам. қатъи шавҳарам дар ҳамин Россияем. Фарзандомон 3 фарзанд дорам, шукронаи Аллоҳ, 2 бача ва 1 духтар дар хонаи очамшонанд. 2.5 солаи фарзандомам надидам, насиб боша зимистона гузаронам, ба фикрам ай баҳор меёрем гудакора. Як хонамонро ақаллан соз кунем ки квартира ба квартира нагардем қатъи гудако. Бо ягон савол дошта бошӣ Викторияҷон навис, ман ҳатман ҷавоб метиҳам. Ва алайкум салом акай Рустам, шумо нағз мегӯед? Ман нав омадам, хубам бурд аст а эфир пойдана, ё товба кардаме. Раҳмат, саломат бошед мама. 3 братя. Том братя менависен акай ки Рустам Том братя не 3 братя не. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Созен хубен акай Рустам. Айзахон нестиян? Не, айзахон нест имрӯз. Ман кор даем, ҳам корома кардаистам, ҳам қатъи шумо чахчах. Не, ман эфири шумо як кофтам мега. Киҷо мамаҷон дар киҷо кор мекунӣ? Ту дар Россия ё Тоҷикистон даӣ? Акай Рустам, раҳмат ойшагул сарбаланд бошед хоҳари азиз, саломатию аҳли оила хубанд, худатон хубед? Кани ҳами канали ма да 10 каналет қатъи шав мега. Кира мегӯй мамаҷон? Ма 10 канал ма надорум, 10 канал я бача ма да обунашидина мегӯ. Ҳоли шав ҳавая эфириш мебарамад мешаванд 10 каналиш қатъи мешава насиб. Ҳоли силкашам меёрам ба эфириш мерай бегаӣ. шукронаи Аллоҳ наст, худо ба шукр. Вай азиза аз ман ранҷид мега акай Рустам. Салому алайкум апай тахмина. Ва алайкум ассалом. Простаи даступна. Хуш омадӣ хоҳарҷон, сози тинҷи, саломатиёт хубай, фарзандакот созан? Ба ҳама салом. Ва алайкум ассалом. Админка шумо аз куҷо ҳастен аслаш? Ман ай Кони Бодом акай Рустам. Простаи даступна. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ хоҳари азиз. Ман шаҳри Кони Бодом акай Рустам ба шавҳар кардагим ноҳияи Вахшба. Ай Душанбе уссы, ай Қирған уссы, агар бидонен агар Вахш. Алайкум салом мега простаи даступна Виктория. Ман 23 сола, ай шаҳри ай ноҳияи Рашт, ҳозираш дар Москва, соҳиби 3 духтарак. Шукри Худо. Худованд умри духтаракота дроз кунад, бо 1-2 бачаи дига кунӣ. Ман 35 солаям Викторияҷон. Ва дугонаҷон ранги худам будӣ. Ман 3 писарча дорам. Дар хонаи очам 2 сол шид. Кӯдакома надидам. Дар Москва дина гуфтам та куҷон ҳамо видеоҳома ҳаст. Корум шаурма. Ҳо шаурма да дидам. Шаурма да кор мекунӣ? Ҳо соусота дидам. Раҳмат, шукр. Шумо чӣ хел мега? Ина киҷо мама 3 братя. Ина якташ дугона простаи даступна. Ина дугона ТВ ай да группамон. Беҳа духтарои зуран Гулнозат куҷо даи ту? Ина духтаракои мисол ай ҳазорам гузаштагӣ бошанд, хеле фукошон чихне, беҳа духтарои зуран дастгирид мекунанд. Ҳоли мерем қуш мекунем турам да группа. Ором булбул нафас чуқур чуқур меган. Тахмина аз Кони Бодом бошин беҳтарин. Ай Кони Бодом акай Рустам. Просто сози дугонаҷон. Раҳмат, шумо чӣ хел? Ҳамин соатҳои ман да нафаре ҳаст дастгирӣ кунад. Виктория, раҳмат, омин. Дугона ТВ сози ҷон. 1000 соат боқӣ мондааст. Дугона соз мо, худоро шукр. Раҳмат мамаҷон. Раҳмат, простаи даступна. Сарбаланд бошед, саломатиё аҳли оила хубанд, худатон?
ҳама каса хуш омадем дӯстони азиз. Чай, кофе дар кор боша ҳе бигем. Раҳмат гаштем. Ҳама ба соат муҳтоҷ дорем. ҳо, мане ки уқане барои ки ай ман ҳоли 300 соат дорам ки ҷон, Фарзонаҷон, ҳоли ман дар болои самбақа оста оста рафтаистам сини шумо. ҳоли намедонам кадом сол пас мерасам 4000 да. Ва алайкум ассалом акаҷон. Готовим дома. Салом, чӣ хелин сӯзин мегам. Ва алайкум ассалом, готовим дома. Чӣ хели сӯзи, саломатиҳо хубай? Дугонаҷон, кам намошида рафтӣ. Бо дар эфири ту чай, кофе дорад. ҳо, мехӯри, биё. Ором, булбул чанд фарзанд дорӣ мега? Булбул мара мегӯй. Ором? Ман гуфтум ки ози сета, суратошам дидагӣ ҳастӣ. ҳоли ҳамеш мешад оҳиста оҳиста сабр кунем. Ҳо, хи, простаи даступна. Ҳамин кадом вақте навистагӣ боша, ҳамон вақт соатҳомон пур мешавада, иншоаллоҳ. Али, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Алиҷон, хуш омадӣ. ҳамин лайкотонам мемондем, боз зур мешид. ҳама каса хуш омаден. Дугона ТВ саломатиҳо, аҳли оила хубанд, худатон хубед? Тоба ман аз надидам мега. 15 лайк гир мега. ҳазор раҳмати калон Алиҷон барои лайкот. хуш омадӣ. худо хоҳад обод бошӣ. Простаи даступна сарбаланд бошен. Мондам ку лайка мега. Нав дидам лайкотона. ҳоли ман намондам мега. Ба фикрам монда буди простаи даступна. Тахминахтона аст намебинам дар канали худам. охи ман чӣ ба як бор эфир карди дар ёдат ҳаста қатӣ ки ҷанҷол шид ку дар эфират сабр қатӣ. баъди ҳаваи ами камерам эфири диге ки нестай сабр дар ёдат ҳастай бо ки буд давҷа ҳозир бе ҳаваи номи ҳаваи чӣ буд Иброҳим буд ки буд се каса ҷанг кардем ку ҳами қасабра мегум хаб кун дигар ростӣ нарафтам эфирот ба худо. шавр макуним ҳам ҳаст тахмина видеоҳо да. Ман поёни видеот нарафта будам амаҷон, авай последни видеота тамошо кардам. ҳоли насиб боша имрӯз бекорам мерам видеота тамошо мекунам. раҳмат ака мега простаи даступна дугуна соз мо раҳмат акаҷон. готовим дома. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. шумо кор мекунед админ? Ман кор мекунам. кормон то рӯзи панҷшанбера хатнояй корхонамона чиоша станокоша ремонт кардаистам, барои ҳавай нарафтаистам. 17 лайк мондам. ҳазор раҳмати калон барои лайкотон. ҳамин кори ман ба хотири ҳамин документ рафта омадаистам Викторияҷон. ҳоли насиб боша аюҷа мебурам моҳи июлда ҳамин документ ман ки супоридам да магнит кор медорам кассир шида кор кунам. ӯ корҳои мо ҳам хе зарар дора химикатай. барои ҳава як рӯз мерам як ҳафта намерам. валайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. умарак азизаковӣ рафтай чӣ группаи дугунаода.
охирон бор қати сабрҷанг шиди бидем. баъди вай чанд видеои дигар партофтам. просто равам завтрак тайёр кунам бо миём. майлаш хай Фарзонаҷон, хуш омадӣ. раҳмат барои дастгирит, омадагит, барои лайкот. иштиҳои соф шумода. каҷода кор кардаисти дугуна? ман дар заводи Синтек, агар бидонен, агар барои мошин чӣ мебурорем? антифризу ойна пойношам мешувам ку шишаошам хеле чизо мебурорем. ту зеби кассир дар курсӣ шини, курсӣ пачақ мешавад. ношигри корот ором. гатоим дома саломатӣ аҳли оила хубанд, худатон хубед? ҳеҷ гап не, раҳмат, ҳазор раҳмат. Фарзонаҷон, хуш омадӣ. акай Рустам, шукр, алҳамдулиллоҳ, соз, раҳмат. гатовим дома. вообще-то ҳами хитам видеои мара тамошо намекунӣ ку хоҳарҷон? та мара аёдат бировардаӣ. ина нав чӣ хешида омадӣ? ҳа, фаҳмод ҷон меган. ту номеро ма гирифтиян ки мамаҷон ба да ватсапам бинавис. ҳавай духтарако ина омадан, ҳамашон духтарои зӯран. диди ай ҳазор гузаштагиан не ки дастгирӣ мекунан. духтарои зӯран ба худо. ҳамин ором ҳавай номаша ором гуфта чиш када монда оишагӯ. намедонам ин айза неста, ин оромай, ором. шумо чӣ хелен созин фарзандо хубанд? ҳо гирифтум. хаши тамом навис да ватсапам. ҳоли аввал ай мардакат иҷозат пурс, барое ки бисёр одаморо мардакошон иҷозат намедодай. гатоим дома меҳмон шавен канали ман. мама да эфири Дугона ТВ будам беҳтарин духтар. ҳо духтари зӯранё. авай Дугона ТВ просто доступна, ҳамашон дар группамон ҳастанд ки мама. марам брун бо медром. майлаш ха Викторияҷон, хуш омадӣ. рости гап папаҷон видеома тамошо мекунад, марам тамошо мекунам. баъзе вақто дар инет нестам. ҳо охи медонӣ ки ҷон мадам як гала ҳайдаами ман чанд намедонам қариб 500-600 касда обуна шидагӣ ҳастам. ҳаваёе ки нав хуш мекунам, ӯ дигарош поён рафтан мегира. агар ҳава рекомендатсиям да бироян тамошо мекунам. барое ки ҳозир бо ман фаберлик да группа дорум да ватсап. ҳами 1 соат 2 соат намедирой 100 чанда сообщение меояд. бо группаи блогеро ҳастем. уҷа дам ҳама хел то ватсап дар ними рӯзам ватсап да мегзара ба худо. ба инстаграм дорум, инстаграм мерам ё канали ман дам обуна шавин мега. касе ина мама 3 братья да обуна нестин, обуна шавин, ҳозир мешава шумо да. гатовим. ту ключ дорӣ ё не? пай тахминан шумо дар группаи ватсап ҳастен? ҳо ман группа да будам, да уҷа 30 кас зиёд будем. ба аюҷа биромадем дига группаи чӣ ки шудам худам чӣ ҳастай 16 касем дар ин группаи ҳозир навмон. духтаракои активниро гирифтагием. касе агар мисол актив набошанд удалид мекунем. дастгирӣ накунанд чӣ дар корай дар группа. дорем о группа. апаҷон шумо холаи ҳамакора будаин ку мега. ҳо ҳама ҷо да камкам даст зада мегардем. фаберлик да кор даромадам. пага насиб боша заказом мегирам меёрам. як гала заказ кардагиам. не ключ
дама нарасида ози мерам як ключит метиҳам. Дугуна ҳамаи балое ки да Фаберлик ҷамъ меша барои чия? Дугуна манам нав регистратсия кардам. Оли чӣ кум? Мамаҷон да ватсапам бинавис. Да группаи Фаберлик ҳастӣ бад? Мама шумо чизои фурӯшӣ дорен мегӯям. Марам нав да группаи блогерҳо даромадам. Блогерҳои чӣ номшон? Ҳавай канали кӯҳнаи мо да даромадай ба фикрам. Барои ку ҳозир номи канали группаи мо Гулдухтарони Тоҷикай. Манам заказон пагоҳ мебиём камтар заказ кардам. Ман 50 балл кардам динанеки мамаҷон. Ту чанд балл кардӣ? Азизаш ки Оиша? Шумо ҳам булбул ҳам Азиза мегӯед. Ман Азизаро намешносам мега. Эх, худоя ором. Уф. Товбе канали ман меҳмон шавед мега акай Рустам. Бахшиш ором мега не ҳули мега. Ман 50 балл кардам насиб боша и каталоги навда худо хоҳад айпага имрӯз сар кардагианку ана вай падаркам меоямада насиб боша по 50 балли дига кунам агарда. Блогерони ҷавон охе ҳо ҳавай группаи кӯҳнаи мо да рафтаи чешидаида обуна шидаи. Мо и группаи дигарида группа намешава авиҷа мо гирехтем чанд 16 кас. Нимшон да у группамон ҳастан, нимшон да иҷа бо омадан дута группа да чиан. Ҳо чӣ дар кор шумо да гатовед мегам. 20 баллай чӯ мега. Чӣ ба кам кардаӣ? Ягон духи пухи нагирифтӣ? Як галами аксия қатӣ мебурдӣ, ягон шиносот да мефурӯхтӣ. Мара одамо заказ накардаги чизорам заказ кардам барое ки мефурӯшам бурда болошта хела мемонам. Ви бригадир навистаи да группа. Чӣ нависта боша? Хавли мерам бо ура ҷавоб метисам. Рост ту Гулдухтарои булбул мега. Не ҳичи дар кор нест. Даромадам дидам барои ҳавай гуфтам. Ҳама каса хуш омаден духтаро. Ба фикрам тоқа духтаро мондем. Шумо ҳам хуш омаден акай Рустам. ҳами қаҳвамон гарм шидай. Викторияҷон хоҳӣ регистратсият мекунем. Силкҳои болора бигирен соат кам мешавад. Охи чӣ хеле бигирам ака? Агар соат натиём ки ключ натиём хафа шуда истаина Беҳрӯзи танҳо омад саҳарӣ гуфтам ҳаракат кунед силкатон боло нарава. Хафа шид биромада рафт. Ишда чӣ бигӯм намедонам ака. Хай майлаш. Чизе боша ай тақдир монда акай Рустам.
мадам падарка бояд меомад, ман доставчик қатъӣ заказ кардам. Якум заказ доставка меовардай, падарка каталоги дигари намедодай. Падарка каталоги ҳамин навда мегири охи. Умарак дар Оишагул дар группа чизе навистаистай. Ором. Мама. Куличи манам бигир мега. Майлаш. Ҳоли айпага ба фикрам куличи ҳамара мегирам. Акай Рустам ҳамиҷаден шумо? Готовим дома, шумо да коммент, лайк, обуна шидам. Готовим дома, киҷо шидӣ? Ҳамиҷада ҳастӣ ё рафтӣ? Соат доштем. ман дар ҳамин ҷо тахмина мегум ки чӣ ҳамин намедонам айпага мумкин ай ҳама ключҳоро бигирам кай Рустам барое ки соат наметия охи ана дигар духтаро эфир мекунанд 90 соат метия 70 соат метия 50 соат метия неки мада иқа соат надодаистайда барои ҳавай мегум ключҳоро бигирам айпага мама раҳмат обуна мешамтон ман ба группи булбул чӣ кор дорам мега ок мега мама Суман 18 лайк раҳмат Суманҷон ба лайкот. Салом алейкум сози тинҷи хоҳарҷон, саломатиёт хубай? Шукронаи Аллоҳ. Ман соз. Хуш омадӣ Суманҷон. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хоҳари қадрдонам Суман. Смайлик намунанд бисёр ба силкаҳо боло мераванд, соат наметия боло нарафта силкаҳотона гиред. Ором мана булбул гуфтидми? Оишагул ба худо неки намедонам чит бугум. Ита соддаи Оишагул. Готовим дома дар каналам обуна шавен дастгирӣ мекунам мега Акай Рустам. Шавен охи Акай Рустам да дастгиритон мекуна духтаро. Сообщество мемона видеотона. Алейкум. Барсалом ака созен хубин Акай Рустам падар модар хуб ҳастанд иншоаллоҳ. 19 лайк. Ассалому алейкум ҳаматон да созен хубин. Ва алейкум ассалом хоҳарҷон хуш омадӣ. И дутта гулак мондаги номтам намедонам хоҳарҷон мегум акан. Хай номтам мегӯй ба номтам мегирам. Хуш омадӣ ҷонам раҳмат барои лайкот. Кулич ман гиреда паҷон. Чӣ ба Виктория? Ором барои он ки булбул ту дар ҳама кулич дода шин мега. Раҳмат хоҳари меҳрубонам Суман шумо чӣ ҳол доред? ҳами канали мана сообщество куне ҳама каса дастгирӣ куне мега мама. Мамаҷон ҳами сообществои ман ҳуишад якум ҳами хитта менависам хоҳарҷон. Не ту капки хиромони Оишаҷон мега. Суман шукри худо мо соз ака. Суманҷон сози хубӣ?
ай кулучма гирифтӣ мега. Суманҷон, ту кулуч ман туда надода будам. Ту кулуч дорӣ? Ҳозир мерам метиҳам. Не, имрӯз ҳаматон да кулуч метиҳам. Ту группа чӣ канал дорӣ, Суман? Надорум гуфтӣ ку? ҳозир бе кулучит метиҳам. Хай силката биёр. Чӣ кун, духтаро класс мемонанд. Ман Мадина ном дорум мегам. Мадинаҷон, хуш омадӣ. Мадина, ту канал надорӣ? Ам ба фикрам ё дошта бошӣ, бирам обунат шавам. Силката биёр. Дар паноҳи Аллоҳ. Гатовим дома хонат мерай, ҷо мегинӣ. Биё беохӣ ё кор дорӣ? Хай кор дошта бошӣ, барори кор туда, хоҳарҷон. Хуш омадӣ. Мадина меҳмон шавин мега. Ором булбул дигаррӯян мега. Суман, ман силка монум мегам. Додам ключит ку? Гатовим дома силкаи канал монин. Барои комментам лайк ҷамъ кунам мега. Фаҳмо. Майлаш, паноҳи Аллоҳ, касе гап намезана, худтон эҳтиёт кунед. Чо кардӣ, Мадинаҷон, куҷо рафтӣ? Ман 3 моҳ пеш аз як канал доштам. Сумайя Тиҷи. Телефонма кӯдароӣ кардам, нав канал кушодам. Суман, агар шиносӣ ба ёдат боша, хоҳарҷон. Не, ман намедонам некитра. Суман, дар ҳамин силка комменти мара лайк монен мега. 20 лайк ман фаром карда будам, намондам, фаромӯш карда будам. Суман, гатои дума ҷон комментама лайк мон мега. Нон пухтестам, кӯдакоро хуб мондан дар кор. Майда хай гатовим, майда айпай корот шав, хоҳарҷон. Бекор шидӣ, омада бест. Имрӯз мерам хабар мегирам видеота. Мадина, ассалому алайкум. Ором, админка барори ҷоғзанӣ мега. Ором, шуморам як комменти мара лайк монен мега. Суман, силкамон Суман, меҳмон шавен мега. Ҳама каса хуш омаден, духтаро. Суман, чанд сум мети лайк монам мега. Дар силка даро комментама лайк мон, ягон чӣ навис, ба ҳама каналон мешавам. Акай Рустам, чо карден? Ку гап зане? Худоем. Суман 80 лайк обуна шав. Каналот қатъи комменти мандам лайк моне, ҳама каса мега. Не готовим. Ай. Салом ба ҳамат. Валейкум ассалом. Хуш омадӣ, не готовим. И кияй бо ном шалиш карда омад?
Оишаи парича ту дар киҷои? Ина мама и три братя да акаҷон акае ки 9 километр ҳавай духтарак да обуна шавем ба 10 каналтон. Ҳоли нав шуморо гуфтаиста буда. Мама и три братя ина акаи ҳамин ки да 9 километр да обуна шава ба 10 канал обунат мешава. Дин амада ба 10 канал ҳамин ака обуна шидагиай гуфтум ку оли. Мама хуш омадӣ мега. Тахмина дар ҳамин ҷо ҳастам мега. Ха ха гап назадем барои ҳавай гуфтум рафтем. Нигатовим 21 лайк. Ҳазор раҳмати калон барои лайкот нигатовим. Хуш омадӣ. Суман 21 шидим мама мега. Рустам соати ютуб ман ба ҳамаи каналҳо обуна ҳастам мега. Ҳа не акум ми духтарора гуфтаистам. Раҳмат и подписчикои ма 31 боло намерава мегам. Мерава худо хоҳад чӣ бане имрӯз ма ба мардакам телефони нав биёра ба ҳавай телефонам обунат мешам хоҳарҷон дастгирид мекунам. Ман то охир дастгирӣ мекунам тахмина мега. О медонам акае ки Рустам. Суман акаи 9 километр комменти мара лайк мон ака марам обуна мешам ба каналом мега. ҳозир зиёд шумена мега. 9 километр кухт 9 километр мегам. Не готовим кухта шиноска. Сумайя як коре кардӣ ки марам иштирок кардам дар вай конкурс. Ягон бор накардам. Як тақдирам месанҷем. Готовим охи ту лайк ҷамъ карда гаштану дар кор дига эфир ба эфир. Ба нонои тира ки мепаза. Готовим добан обуна шидам коммент монен дастгиритон мекунам мега. Чӣ ба ҳеч ка ҷавоб намета? Охи не готовим ман тара савол дадам ту ҳам ҷавоб нададаистӣ. Ки ҷавоб надод? Алло Оиша ку дар ки ҷое мега? Тахмина ма Алимуродам мега Алимурод. Алимурод кияй? Алимурод наметонам. Нахум километр шудам каналотон қатӣ шавен обуна шидам лайк мондам коммент мега. Дӯстон ака як дастгирӣ кунен комменти мандам лайк монен мега. Не готовим. Ассалому алайкум мега. Мама. Ман мама ҷон то 35 обунат шида мега. Раҳмат Суманҷон ман савол додам та ҷавоб надодӣ ҷон мега. Ҳозир ку бинам ава болора чӣ нависти Аламуродам ҳа. Алимурод не Аламурод. Ақурат мекунида мега ба худо чӣ кардам Алимурод хондам хая офтоб дай пеши оинам офтоб омад барои ҳавай. Аламурод.
Ино ман дар ҳаётам шинидам Аламурод. Якчанд моҳ пеш канал доштам, як канали Сумайя Тиҷӣ доштам. Агар ҳамон Суман бошӣ, шинохтӣ мана мега. Ҳа мемонам дар комментат лайк мамаҷон мега. Уже неделю Елена не могла дозвониться до Дмитрия. Его телефон не отвечал, в квартире его тоже не было. Елена переживала, что с ним что-то случилось, и она поехала за помощью. Баъд телма кӯдако дароӣ кардам, нав канал кушодам, боз Суман мега. И Суман та канал кушодӣ? Суман? Ё то қалайк ҷамъ карда гаштӣ? Апа ман намедонам ростӣ Сумайя Тиҷине ки. Сумайя не апа, мумкин вай дигар Суман боша. Булбул хато нахон, ту дар калидор хондагӣ мемега. Ҳо нагӯ киҷон Оромҷон дар калидор хондагим. Аттестати синфи 9 дорум тамом. Фаҳмо Суманҷон худат дар кадом тарафӣ мега? Тахмина хита гирифтай мега, товба кардам. Ха номотона алиш карда бен, худ ман мегирам охи ман киҷо медонам ту ки охи. Нигатови ман тура нашиносам. Чихе ман худ ман мегирам? Ман тура навина дар каналам эфирум якум бор дидаистам. Додари хоҳари чихе ман худ ман мегирам товба. Худта шинос гуфта, ҳо сари эфир да гуфта будам. Ҳолиам шинос накардаӣ. Лайк ҷамъ дорум мега Суман. Ман Питерда мега. Питерда куҷоши Суман? Ҳо лайк ҷамъ дорум ку 1000 метиан ма ё не мега. 1000 биги 900 ту 100 ма. Оиша рафтӣ мега. Ором ки бошад мега. Намедонам акай Рустам, ами одамо номшна алиш карда меоянд, намешиносӣ бо меган ки худта гирифтаӣ меган, товба кардам. Хай нашиносам чи хеле ман хатиш гап мезанам. Ман аввай одама намедонам. Ваалейкум салом Рустам мега. Ҳо апаҷон мега. Нигатовим тахмина зурӣ накӣ мега. Биё мо сарма вайрон накӣ нигатовим ба худо. Ман рафтам хай. Хуш омадӣ, рафтӣ бра. Ором ҳам ранги дар ҳамин ҷо будагиҳо одамай хай мега. Суман шумо апай тахмина шумо дар киҷо? Ман дар шаҳри Обнинскам. Суманҷон. Ором як лайк мон дар комментам ака мега. О акай хоҳарай намедонем Ором кияй. Апай тахмина сабри дугонатон сӯзай. Тоба бугӯ дугонаи ман нестай киҷон. Гатовим дома. Ба худо ман ҳавай эфирода медидам. Чанд эфир да дидам гапзаниш хеле дига хелай. Баъд чӣ кардам? Чӣ бугум? Шарманда мекунанда ҳар гапоқати. Баъд чӣ кардам? Дига ҳавай мебинам эфирода ҳастай, намерафтам. Ҳозир нестай, намедонам номша алиш карда боша. Баъди ҳамон эфири ту дидагӣ нестам гатовим дома. Гатовти ҷон коммент ма лайк мон мега.
ҳама каса хуш омадем, дӯстони азиз. ҳозир ҳавай нигатоим, як дизлайкам мемонам мерава. Суман лайк мондам, худат лайк монд дар комменти ман мега. Ором куя бин чӣ мара дизлайк мондиян ё не эфирма. Қати ту ки буд? Добрый день будан ки готовим дома. Қати авай ҷанг кард ку сабр қати. Ҳавай сабр амиқа гуфтумш ки хаб кунӣ, хаб ку ҷанг наку. Гӯшм накард охи. Ма агане ӯра намешиносам готовим дома. Ҳами чӣ хеле ҳами духтароро мешиносам. Ӯ ҳам ҳами хелайда. Хеле шинос бугӯ, ман шинос нестам қатиу духтарак. Уже монд диза мега. Медонам охи авай одам ози омад хта гирифтаи охи диза монд бирафт. Худо ҷазираш куна. Готовим ҷон ҳамон Муниса дам як лайк мон урам мешад. Ман дина Мунисара мондагӣ будам 80 буд суман. Чанд шидай? Айтуне ки камтар буд ба фикрам нисбат ба Муниса. Ҳо добрый день буд қати мега. Ҳо охи да ёдам аст амиқа мегум эфир табукаш накишти охи. Эхай нобуташ. Ҳастай дам хеле одамо. Дамирҷон апа всем салам. Опа мега всем салам. Ва алейкум ассалам. Хуш омадӣ. Чо кади Дамирҷон? Коро чӣ хелай? Нахтак ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. Апаҷону акаҷону созен мегам. Шукронаи Аллоҳ. Нахтак ва алейкум ассалом. Хуш омадӣ. Мо соз айту пурсем саломатиҳо чӣ хелай додарҷон? Ва алейкум салом мегам. Дамирҷон ако як комменти мара лайк мон мега суман. Нахтак чо кади? Нахтак да комментам як лайк мон. ҳеҷи апа каме бекор шидим гуфтам як хабартон гирам. Кори соз кардӣ, хабар гирифтӣ. Хайрият ҳами ту ҳастӣ хабармон мегирӣ. Камам бошад тез а? Раҳмати калон Дамирҷон. Як диск доред дугона мега. Диза ҳози ки монд рафт. Нигатови мастаку омад рафт. Ҳавай мондагай ношигирӣ шава балош бизана илӯйна. Боши апа мега. Алҳамдулилло апаҷони ман беҳтар шидам. Ха худованд нигаҳбонат боша. Шифои комил тия. Нахтак. Дар шаҳри ғарибӣ худованд нигаҳбонат боша. Булбул мега. Ҳа булбул. Чӣ мегӯй? Ором ку гап зан. Чӣ ба ҳамин эфир кунен меген эфира мекунам на Азиза омадай на Оиша.
вай комменти мондагит нест Суман мега дигаришда. Номаш чӣ дигариш? Раҳмат апаҷони тахмина шумо сӯзи нохи ҷияну қатӣ шукронаи алло соз нахта. Яташ омадай озӣ. Салом гуфт, хай салом гуфтамаш. Баъд чӣ? Баъд навистай ки нигатои мондай омадай касе боша номша. Баъд навистай ки чӣ ба мега қатӣ ман ягон кас гап намезанам. Мақсад акун саломи мара алек намегирам. Баъд хай ман саломи ӯро алек гирифта будам. Ба мега тахмина мега хита гирифтаи товба кардам. Як гапо ман гуфтам ки хама тура нашиносам. Гуфтам ай киҷо гуфтам қатӣ ту гап мезанам. Дар боло бо гуфтамш ки хита шинос кун. Ором ман тура азиза нагуфтам. Азиза гуфтам. Оиша гуфтам. Эфир кунем гуфтем хитон нестен дар эфир гуфтаистам. Ором. Дамирҷон ором мега. Ина ором духтараки бачаи ина Дамирҷон чашмакит задаистай. Суман ака мега. Саломат бошӣ. Ҳамин канали мара дастгирӣ кунӣ ҳама каса мега. Мама 3 братья. Ҳолям 81 гайку мега. Касе ина мама 3 братья да обуна нестен, обуна шавен дастгириш кунен хоҳари чимуна. Хоҳарай, модарай, занай. Дастгирӣ кунен ки аввай каналшан пеш брава хоҳармуна. Ман бачаам мега. Бача боши агар не Дамира бугум чашмакӣ назанаву бача будай Дамир. Ок Сумая мега мама. Акай Рустам чо каден? Ҳамиҷеда ҳастен ё рафтен? Апаҷон ба нагуфти калон шидам барои ҳамин хидмат гирифтам. Охи нахтак тоба кардам бо вақти рафтан шуда як дизлайка монда рафтай. Диди охи. Одами бахилай бахил тоба кардам. Ака коммент малайк монди мега Суман. Суман ма шидам бо зангулаш ҳамаш мега. Суман канал надорад Дамир. Суман лайк ҷамъ карда истай дар ҳамун канал лайк ҷамъ карда истай. Лайкаш бисёр шава пул мебарад барои ҳавай. Комменти хидма лайк монен дар ҳамин силка мега. Монисада 81 шидам Суманҷон мега. Ваҳ Мониса айдина ҳичка лайкаш намонда. Айдина ман мондагимда 80 буд. Дамирҷон Суман ҳо мега. Суман раҳмат мешавад ҳозир обунат коммента лайк мемона. Зиқ нашава апаҷон мега. Не зиқ намешав нахтак. Во мега Дамир. Дамир ғариб ТВ гум шид рафт. Киҷодай ӯ бро? Ок Суманҷон мега. Суман дар куҷо лайк монам? Ҳамун якум видеодам мондам ку мега. Не Дамир. Ҳавай комментария силка овард ку ҳамуҷа медрой. Баъд дар ҳамуҷа комментарияда Сумана миёви но ҳавай Суман да лайк мемонӣ. Ӯ канал да обуна наша. Ҳамин Сумана смсша ай ҳамун комментария миёвиву лайк мемонӣ тамом. Нахуд 15 канал қати лайк монам сумаш тақсим мешава мега нахтак. Апа ура мазаш нашид больница дай мега. Чӣ ба? Коронавирус шидагӣ будам гуфта як рӯз гуфтагӣ буд. Баъд ҳозир чӣ шидай? Ҳамин номи ман ҳаст ҳамунда лайк мон мега. Гатовим. Ҳамин силка да дурод дар тагаш комментария аст. Номи
каналмона ё лайкмон мега ором. Номи ман Дилшод, ман азизане. Фаҳмидем акаи Дилшод. Суманҳо акамони ҳар ҳаққи дуо мекунем шо. Дар ҳаққи дуо мекунем. Фаҳмо ина мега. Акай Рустам рафтай. Дилш ғамш дод мега. Фаҳмо. Хай худованд нигаҳбонаш боша. Суман монай сар ку мега Дамир. Ахмед салом ба ҳамаи муҳоҷирот дар паноҳи Аллоҳ бошад. Ваалайкум ассалом Аҳмад 01. Ахмед 01 хуш омадӣ. Там худованд нигаҳбонат боша. Ваалайкум салом мега Дамир. Ҳама каса хуш омадин дӯстони азиз. Ина силкаш мега Суман. Омин мега. Худованд ягон ҳамин ғарибаву ҳамин ҳамаи кулли мусулмонора дар паноҳаш нигаҳ бидора. Ягон ҳамин мусулмони мо касал нашаванд, дар балница коршон нағалта илоина. Тағот омад. Салом аз номи Нахтак. Кида обуна шавам мега. Ина кида буша? Мама 3 братья да буша киҷо Нахтак. Мама 3 братья да буша ба каналот. Ту ба ҳамин каналот мада обуна нести Нахтак медони а? Тағот омад. Омин мега Суман. Дамирҷон омин мега. Аҳмед омин мега. Баки Дамирҷон ғариб ТВ даиҷа ягон мисол апай, хоҳарай, оча дорад дар Россия, мисол ки бираванд нигоҳаш кунанд, чӣ кунанд дар балница. Духтаро ҳаракат кунед, силкаотон боло нарава, боло норафтаву далит кунед, ки манам ягон соат кор кунам, охи эфир мекунам, мешинем 3 соат дар ҳамиҷа, хотя бы як 20 соат 30 соатя. Мин мега гатовим. Номам дар коммент мега. Гатовим дома 3 лайк ҳамонда мега. Ҳо оташ ҳамиҷа дай. Мешава хай. Як мисол одами қарибаш дар ҳамиҷа боша, бо хела дилаш пур мешавада. Ира нав ҳуй кардим апаҷон. Охи нав ҳуй карди ба апата дастгирӣ намекунӣ Нахтак. Акай Рустам Муниса да лайк монди ака мега. Калид бути апа мега. Ҳози. Калид бути апа мега. Ҳози. Акай Рустам ҳозир мемонам Суманҷон мега. Раҳмат ака мега Суман. ҳамин рӯз гуфта будам ки ай ҳамин рӯз тамом дига ягон каса ключ наметиҳам, бо ина эфир мекунам, бо немегӯй одамо хафа мешаванд, бо ключҳоро гирифта наметонам.
магарам ки ҳамихе эфира кардаам бигирам 10 соат ё 2 соат 3 соат ҷамъ кунам да тағо мара лайк мон комментама мега. Суман лайк қатъи комментош мондум мегам. ваалайкум салом раҳмат 01 мега. суман 82 шидим мега. раҳмат барои дастгирӣ ака мега суман. раҳмат акаи дамирҷон. акаҷон чӣ ба калита? апаҷон чӣ ба калита зиқида додӣ? зиқида надодам нахтак. гапша мегум ки ҳамин саҳар эфира кардаму гуфтам ки ҳеҷ каса ключ наметиҳм бо намешава мегум нодода. хафа мешавам барои аввал бо ключ додана сар кардам мегум. ё тобае ҳаматон имрӯз ба фикрам ба пои чап хестаен чун намедонам ё бисмилло ногуфта хестаен. се муддат чӣ мега апа ба пеш. раҳмати калон дамирҷон хушомадӣ биёбад. Судя по всему, вы не так давно виделись. Разве ты моей машиной? Так какая разница? Ты сама знаешь, что или нет. Во всех смыслах. акай рӯз саломат бошӣ мегам. акай рӯзнам обуна шавед дар канали ман мегам. дамирҷон все муддат чӣ? Здесь. Я и ночью приходил, когда ты ночной сон проводить. апаҷон тахминат 185 обуна шидам апа мега. ҳазор раҳмати калон нахтак. то ҳам қариб мара дарё када омада истику нахтак. бо кида обуна шам тез тез биген мега. мама да буша ина мама 3 братя да буша дастгириш кун. баъд кида ина акай рустам да шав дамир да шав. ахмед 01 хуш бошед саломат бошӣ. ахмед 01 гап намезанӣ ку? Постоянные задержки мужа ей не покоя. Она решила узнать больше, проследив за Егором после работы. Он не спешил домой, а направился в кафе. акай тағо суман муниса да лайк мон ба канало дака мегам. Егор с молодой девушкой. Она не могла поверить, что ҳамин силка мана хабар гиред мегам. тахминан нав курьер занг зад
борома овардааст. Чё кардӣ, бад намегириш? Апаҷон тахмина бахшиш гапи калон зада бошам. Шумо апаи манен, ман бо шумо мефахрам. Ҳазор раҳмати калон ахтар. Шӯи марам стунмуҳраша операция гуфтиянд. Даҳми Россия, мама? Баъд полис дорен охи? Стунмуҳра операцияш опасная, медоня? Стунмуҳраи шута чё кардааст, мама? Акай Рустам соат додай? Соати ютуб мегам. Суман лайк қати комментош мондум ку мега. Ки нахтак Суман тра нагуфт обуна шав гуфта? Лайк мо просто ҳавай комментария да Сумана миёвиву лайк мемонӣ ку? О канали Суман нестай. Прошло несколько дней. Ирина по-прежнему не могла оправиться от того, что узнала от мужа. Она понимала, что Егор пытался поступить правильно, помогая дочери, но принять девушку... Ман силкои болое уд кардам. Шуморам уд кунен ки апада соат шава. Апаҷон тахмина ман рафта мега чё куҷо мерай бу нахтак ҳози омадӣ? Мунисара лайк монен мегам. Сумана ёфтам лайк қати комментош мондум. Охи бо чӣ кунам мега? Гап зан ку нахтак. Чӣ кор карда гаштӣ? Не надо никаких хвостов. Можно ничего. Когда руки помыть. Ира, ну сколько можно источать ненависть, а? Ну девушка ни в чем не виновата, как ты этого не понимаешь? Бахаҷон ё бисмилло. Духтур дам мерам. Хай, чӣ гуфтанд духтур? Имрӯз якум рӯзай рафтаисти нахтак? Зангам намезанӣ охи? Имрӯз Язна телефони навам меёра, худо хоҳад. Бахаҷон биё, хуш омадӣ. Биё дудар, сӯзи хуби мега. Рамшод Бобоҷонов 20 лайк. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Рамшодҷон, хуш омадӣ хоҳарҷон. Тинҷи сӯзи, саломатиёт хубай? Фарзандакот сӯзанд? Хуш омадӣ ҷонам. Сӯзин хуби намакаса. Шукронаи Аллоҳ мо сӯз. Ва алайкум салом, хуш омадед мегам. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Бахаҷон, хуш омадӣ. Апаи тахмина ман чӣ номи монум одамо механданд? Чӣ ба мегам? Чӣ номе мемонӣ одамо механданд? Шӯи ман то озира механда. Мега и чӣ тари номай мега? Нахтаку мега. Декчаю, вилкачаву, косачаву мега. И чӣ баи хеле номи худша намемона мега. О номиам хеле чӣ мемона? Фалшиви мемона мега. Ина омадам апам мега. Хуш омадӣ Бахаҷон. Рамшод сӯзи хуби дугон мегам. Ассалому алайкум Сабринаҷон. Ва алайкум ассалом Сабринаҷон. Сӯзи хуби тинҷи саломатиё хубаи қа кам намоӣ. Чай кофе мега Суман. Яхшими шумо народ мега. Хуш бошед апаҷон. Шукри худо. Сӯз раҳмат шумо сӯзин апи тахмина. Шукронаи Аллоҳ сӯз Рамшодҷон. Хуш омадӣ ҷоном.
шумо назми тахмин мегӯям. Ман наз азизаҷон худутсози тенҷи саломатиёт хубай хуш омадӣ. Наз раҳмат шумо созен Суман Силкова дар канали ман меҳмон шавед мега кай Рустам. Ничего не надо апаҷон мега. Тағо омад апаҷон язнара бугӯ номи худам Хайрдод. Чӣ қад номҳои ҳамин охир намедонам хандовар ном мемонид да охир Нахтак чит бугӯ ман аку номи Хтаку дар ҳаётам гирифта наметавонам то барои ман Нахтак мемони аку тамом. Бахаҷон додарам ҳамин Мунисара лайк мон комменташа дар ҳамин силка мега. Суман вақт дорен барои суҳбат мега. Доимо соз бошен апай тахмина. Таам ҳама вақт соз бошӣ Рамшодҷон. Дар сари ҳамн фарзандакҳои нозанинат бошӣ дугона. Эфира вайрон накунам гуфта на даромадам-да дер даромадам. Ҳам фаҳмо Сабринаҷон хуш омадӣ дерам боша. Ҳолиам дер нестай. Ассалому алайкум ва раҳматулло акай Рустам мега Нахтак. Ака каме бадтар ҳозир каме лайк ҷамъ кунам мега. Кадом Муниса апам мега Суман. Ваалайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Комменташа лайк мон мега Суман. Апаҷон ба худо қасам номам Хайрдод. Хайоле мефаҳмем номта. Рамшод Бобоҷонов раҳмат апаҷон мега. Суман Рамшод комменти Мунисара лайк мондагон мега. Бахаҷон админка чо карда гаштен? Наменамоен, намесароен. Ина ози сароида истам ку Бахаҷон ҳар рӯз сароида истам ба да эфиро гашта истам кам-кам. Бисёр не кам-кам. Барое ки ҳозиро ман фақат дар ватсапам қатъи духтаро чахчах карда мегардам. Канали ман дам обуна шавен мега Мама Три Братья. Рамшод кадом Муниса Суман мега. ҳамон ҷо Муниса ҳаст ҳамон амон мега. Майли мемонам мега. Рамшод бугон бачат созай мега. Чо кардай бачаи Рамшода? Да ҳаққам дуо кунен ман рафтам машҳуда қафо намонам мега. Майли хай Нахтак худованд нигаҳбонат бошад додарҷон ба биё. Толика эфири ман намедроен тамоман мега. Охи Бахаҷон ман эфири тира чӣ карда наметавонам. Худтам да эфиро мегарди 9 километр да буди шавку. Эфириш да буди ҳамуҷа да дидумат. Тағо да канали ман обуна шавед равед мега. Мамаҷон да киҷо буди? Ман як соата гуфтамаш ки ҳамин Мамада обуна шав ба каналот гуфта. На силкат оварди, на худат будӣ. Нахтак шумо дар роҳи сафед асфалти сиёҳ мега. Лабай Рамшод ин дугуна май мега. Суман чӣ бо гирья дорӣ мега бах. Зиқ шидам охи мега. Ҳеҷ кор не апай тахмина. Хай худованд нигаҳбони ҳамин фарзандакомон боша е духтаро додаро. Ку Сабринаҷон киҷо шидӣ бо гап намезанӣ ку дига? Ҳоли ман пешам нарасидаи ҳоли бия мегирим шона тахмина мега.
мондам суман, мега Бахаҷон кинои навад неки зур, мега раҳмат дугуна, мега ба худо қасам ман ҳози уқа эфир намедиром. И ва ноюм шав эфири мада буд. Ман 2 рӯз шида ягон эфир надиромадам. Ман тира дина да эфир дидам. Баха дурӯғ гам назан додарҷон. Дина ман тира да эфир дидам. Ё эфири акаи Рустам да дидам, ё 9 километр да дидам. Барои ки ман шав ҳарду иё да будам. Ҳо апаҷон, бе ино ҳаёт нест, мега Рамшод. Охи, ман қобил, мега. Бешухи апа кино зур шидай, мега. Баха ба киноҳо тайёр шидай чӣ? Ҳоли ку ман ҳамин рӯз бирам тамошо кунам. Ҳо зур не ки апам чезни бозӣ кардайда, мега. Мама три брата, ман кор дай дугунаҷон, як кор мекунам, як менависам. Фаҳмо. Шаурма чӣ хелай? Шаурма чанд сумай дар кадом шаҳри ту, мамаҷон худат? Валлоҳ билло апа ман 9 километр надиромадам. Эфири акаи Рустам да будам. Хай ина мегум ку ё 9 километр да дидумат гуфтам, ё акаи Рустам да гуфтам. Ина ай ҳардуш яташ да гуфтам. Бахаҷон мада набуд Дина, мега. Фаҳмо. Охи Дина ман кадом эфири ки ай ҳардутон ятатон да дида будамаш. Охи барои ҳавай гуфтам ки Дина буди эфирда, мега ман набудам. 9 километр шумо да ҳамиҷа гӯш дорӣ, на? Акаи 9 километр ҳамин мама три братя дастгирӣ кунен хоҳармона пеш барава канали ҳамиам ака. ҳоли шав кира мама три братя мегум эфиртон бегаҳӣ меоя насиб боша. Ман рафтам апаҷон, мега. Хуш омадӣ Рамшодҷон. Биё бо. ҳозир ман фақат баъд аз соати 23 бекор мешавам, эфир мекунам то соати 2. Не аку додарҷон ман соати 23 да ховум аку. Ба бо шӯи ман накуша бо 23 да агар да эфиро бишинам агар. Тахмин касе куҷо равад аз шумо пурсида равад тобае, мега. Кира мегӯй ту? Сабрина? Ксюша пообещала съехать и подыскивала себе недорогое жилье. Ирина не знала, И сафара мерам дар кино иштирок кунам, мега. Майли апаҷон, мега. Уже 2 кино биромад. Ду кино биромада боша, ха мерам мебинам охи Бахаҷон. Сабинҷон шав гуфтӣ обуна мешавам, нашидӣ? Ҷон, мега. Салом алейкум, мега апаҷон. Сабр иншоаллоҳ. Ва алейкум ассалом Сабрҷон, хуш омадӣ. Рамшод дугон хай, мега суман. Бугӯш коммент мона, ман ҳозир дар корам бегунӣ мешамша, мега ҳатман. Дар видеои ҳамин акаи ки 9 километр бира ки ҷон мама три братя силкаш ҳамиҷо да ҳастай, обунаша бегаи ба 10 каналаш ё 10 канал зиёд дора ба фикрам. Обунат мешаван хела бо пеш меравӣ. Москва 150 рубля, мега. Ин обнискам ҳамин нархай, мамаҷон. Додарҷон ман қатъи апам кино кунам, ман дар роли кидат шидагӣ да, мега. Худат хитса ку? Додар, мега. Вау, апа, мега Баха.
Мама 3 брат 35 балолазоре мега. Ина мама 3 братя обуна шида истая акам ба ҳамин канали кор мефармидагиш ба дигари каналош мешава олитада насиб боша шав. Саломат бошин апаҷон, раҳмат барои дастгиритон. Сабр иншоаллоҳ. Дугонаҷон ту чӣ дорӣ? Канал дорӣ? Ту ба фикри мада шав обуна шидагия? Бах апай суман мада занг бизай қаблақ мега. Раҳмат акаҷон 9 километр мега. ҳоли иқа лайк ҷамъ кунам 1000 бигирам барои апам мега. мам коммент мо ба дигар каналон мешам мега. Акай 9 километр пирсидани будам ҳавай магазинода чӣ учу карда иста будем ветровкаора ҳавай магазини хиттонай. Бахаҷон гумша қачи лайк пайкат биё ма баъд ба канал лайк мемонам мега. хаёлам мегӣ ки ман 9000 метиям. О метия 9000 пенсияша бигира якум пенсияша айти мешавада. боз сразу қариб бром ай эфир мега. мардум сирочи набудроем бахилӣ накунен мега баха. 9 километр ма шумо да мондам коммент мега. биё апай метиям мега. ҳозир парам агане мега суман. бародаро 8 одам намерасад 3000 шавам як дастгирӣ кунен мега. о рост мега касе ина ҳамин акада обуна нестин обуна шавин дастгиритон мекуна ба чанд каналош духтаро. куштим ай хандара мега. не парво пар ма хидма мепару мега. картама монам чӣ мега сума. бахаҷон ба каналот биша 3000 шаву мега. худое кия буда иҷа нашида ами акада. касе суман шидагӣ ҳастӣ акаи чида оворада обуна шидагӣ ҳастӣ. комментама лайк монен мега. ҳама каса хуш омадед дӯстони азиз. мара коммент ма лайк мона мега суман. мара мешам мега. ба худо тобае мега. чӯ карди Сабрина гам намезани ку? чанд касай да эфир? 2 соат шид эфира. хуш бошӣ ҷон мега. саломат бошӣ. ҳозир эфира мекушам духтаро хова мезанам 2-3 соат. ба мехезам ягон чи перекус мекунам ба бозанг чӣ мекунам да группа лағлақ мекунам хати духтаро 4 кас мега. фаҳмо
Суман, Сабрина, Баха, Мамаха. Ино хатонам 4 касе. Успокойся. Ничего не бойся. Это все временно. Я не знал, как тебе объяснить. Понимаешь, у нас Ман омадам, ҳама рафт. Апаҷон мега не кӣ мерава? Ҳама кор дорад, иззаҷон мерава. духтаро хама эфира мекишем, ба буга мезанем, хонагиҳомон занг зада истанд. Ҳаматон дар раҳмати калон. Апа дар группа духтаро ягу лайк монанд мара. Охи Суманҷон, ман чӣ хел силкаи тура барам? Группада чӣ хел барам? Чӣ силкаи тура бурда наметавонам охи озӣ. Хуш ба ҳолат хоб мекунӣ. Ман чанд қашид хазяйка бехатнои кор кардестам. Хоб ва ёд кардам. Ваҳ ба худо мамаҷон, не ман ози хоб мекунам. Сари барвақт мехезам, мардакам кор мерава. Ина иқа ҷамъу гир мекунам, хонара порядка мекунам. Ба пас домам мешум, эфир мекунам. Ина 2 соата, 2 соат шид. Эфир ози мекишам, хобам мезанам. Иқа хоб ҷиқидай ки. Ба мехезам. Бо бегай бо барвақт хоб мекунам. Апа дар группа духтаро ягу лайк монанд мара мега. Хуш. Ира хондам, бо хонда истаме. қариб мебудӣ мерафтим, ёрдамат мекардам, ҳамунҷо да хоб мерафтим, мамаҷон. Дар ватсапам бинавис, мама, ман бурам ту як группа да қуш кунам, духтаро обунат шаванд. Духтарҷоно, хай ба гам мезанем бо. Хай алло нигаҳбон дора, ҳамамона худо нигоҳ дора. Ба ҳама пешравӣ. Раҳмат, мамаҷон, раҳмат. Зангам бизан, навис дар ватсап. Ман ози ватсап мерам. Телефоном ҳамин таҷҷӯ шида дар офтоб ки. ҳаматона худованд нигаҳбонтон боша. Бо гап мезанем.